ассалому алайкум хонандагони гиромӣ дарси забони тоҷикиро дар синфҳои панҷум оғоз менамоем хонандагони азиз шогирдони меҳрубон имрӯз хеле шодам ки боз бо шумо тариқи оинаи нилгун вохирд истодаем дарси имрӯзии мо забони тоҷикӣ аст асбобҳои хонишатонро гирифта назди оинаи нилгун ҳозир шавед дарсро оғоз мекунем мавзӯи имрӯзаи мо замонҳои фел замони гузашта ҳозира ва ояндаи фел сохти фелҳо фелҳои содда сохта таркибӣ фелҳои таркибии феълӣ ва фелҳои таркиби номи мебошад мақсуди дарси имрӯзаи мо доир ба замонҳои феъл маълумот мегирем ва онҳоро фарқ мекунем оид ба сохти феъл яъне феълҳои содда сохта таркибӣ таркибии феълӣ ва таркибии номи маълумот пайдо мекунем шиори дарси имрӯзии мо дониш талабу бузурги омӯз то беҳнигарад рӯзат аз рӯз бале хонандагони азиз албатта донишомӯхтан ин шахсро ба бузургӣ мебарад биёед хонандагони азиз дониш меомӯзем илм мегирем то ки ба бузургиҳо ноил шавем замонҳои фел фел чанд замон дорад ва онҳо кадомҳоянд фе биёед онҳоро дида мебароем замони фел чиро ифода мекунад чиро далолат мекунад чиро мефаҳмонад замони феъл муносибати ба лаҳзаи нутқдоштаи амалро нишон медиҳад лаҳзаҳои нутқ яъне гузашта ҳозира оянда мебошанд феълҳо се замон доранд замони гузашта замони ҳозира ва замони оянда замони гузашта рафтам амали анҷом ёфтаро мефаҳмонад замони ҳозира рафта истодаам яъне амали ҳозир иҷро шуда истодаро мефаҳмонад ва замони оянда меравам хоҳам рафт яъне амали дар оянда иҷромишударо мефаҳмонад замони гузаштаи феъл замони гузаштаи фел амали пеш аз лаҳзаи нутқу воқешударо мефаҳмонад диққат кунед хонандагон замони гузаштаи фел амали пеш аз лаҳзаи нутқ воқеъшударо мефаҳмонад масалан навиштам навиштаам менавиштам навишта будам навишта истода будам машқи с75 аз феълҳои хостан гуфтан дидан бурдан шаклҳои замони гузашта созед диққат кунед хонандагон дар инҷо ман намуна овардам масалан хостан хостам мехостам хоста будам яъне аз феълҳои хостан гуфтан дидан бурдан шумо шаклҳои замони гузашта созед албатта дар асоси намунае ки дар ин ҷо оварда шудааст шумо ба боқимонда феълҳо шаклҳои замони гузашта сохта метавонед замони ҳозираи феъл феъли замониозиа амали дар айни ҳол иҷрошаванда ва давомдорро мефаҳмонад бақти ту акнун гул карда истодааст аз хазон ёд макун духтарҳои мо забони туркиро медонанд аммо ӯзбекиро мефаҳманд дар инҷо гул карда истодааст феле замони ҳозира мебошад дар ҷумлаи дуюм бошад мефаҳманд феле замони ҳозира мебошад замони ояндаи феъл замони ояндаи феъл амалеро мефаҳмонад ки он баъд аз суханрондан воқеъ мешавад бодиққат бошед хонандагон такрор мекунам замони ояндаи феъл амалеро мефаҳмонад ки он баъд аз суханрондан воқеъ мешавад мисол биё додарам ҳар ду як гӯштин бигирем ҷумла аз муҳаммадиев аст хайр акнун ман ба ҳавлӣ медароям ҷумлаи дигар то зиндаем аз шумо миннатдор хоҳем буд анадидед хонандагони азиз феълҳои ин ҷумлаҳо замони ояндаро далолат карда истодааст чунки амали онҳо баъд аз суханрондан воқеъ мешавад сохти феълҳо шогирдони азиз боед доир ба сохти феълҳо каме маълумотпайдое фелҳо аз рӯи сохт чанд хел мешаванд ва ба кадом гурӯҳҳо ҷудо мешаванд фелҳо ду роҳи калимасозӣ доранд бо ёрии пешванду пасвандҳо ва таркиббандӣ яъне бо ёрии фелҳои ёридиҳанда сохта мешаванд вобаста ба ин фелҳои забони тоҷикӣ аз ҷиҳати сохти марфологиашон яъне аз ҷиҳати сохти сарфиашон ба се гурӯҳ ҷудо мешаванд феълҳои содда сохта ва таркибӣ н диққат кунед аз ҷиҳати чӣ аз рӯи кадом хусусият ба сегурӯҳ ҷудо мешаванд аз ҷиҳати сохт яъне аз ҷиҳати сохти сарфӣ ба сегурӯҳ ба феълҳои содда сохта ва таркибӣ ҷудо мешаванд феълҳои содда чӣ гуна феълҳоро мо феълҳои содда мегӯем феълҳои содда аз ҷиҳати сохти сарфӣ ба шакли холис яъне бе пешванду пасвандҳои калимасоз воқеъ мешавад масалан хонд гуфт рафт гӯй рав на дидед хонандагон дар ин мисолҳо не дар ин феълҳо на пешванд ҳаст ва на пасвандҳои калимасоз ҳаст инҳо феълҳои ъне шакли холис мебошанд фелҳое ки танҳо аз як асос иборатанд фелҳои содда ном доранд н нигоҳ кунед ба асосҳои феъл яне феълҳое ки танҳо аз як асос иборатанд феълҳои содда ном доранд чунончи хонд бурд сӯхт кӯфт хон бар сӯз гӯй бин омад хонд асоси замони гузашта хон асоси замони ҳозир аст феълои сохта феълҳои сохта аз асос ва пешванду пасвандҳои калимасоз сохта мешаванд ана дидед хонандагон феълҳои сохта аз асос ва пешванду пасвандҳои калимасоз сохта мешаванд масалан фаровардан бархостан хушкидан ҷангидан дар гузаштан даромадан дар феъли фаромадан дар феъли фаровардан яъне овард дар ин ҷо чи аст асоси феъл фар дар инҷо пешванди калимасоз мебошад машқи с85 аз китоби дарси онро дарёфт кунед ҳамроҳ ин машқро иҷро мекунем шарти машқҳомо чунин аст ҷумлаҳоронависед ва феълҳои сохтаро шарҳ диҳед дар инҷо якчанд ҷумла оварда шудааст феълҳои сохтаи онро шарҳ медиҳем ҷумлаи якум баъди як моҳ аҳмадбек азсаф баргашт мард ба тарафи духтарак хам шуда аз қуттие ки дар поёни кабина дар муқобили ӯ воқеъ буд сачоқеро баровард ҷумлаи дуюм кампир баромада рафту пас аз дақиқаи насимҷон ба хона даромад ҷумлаи сеюм қодирову соҳибхона пасу пеш фуромада ба ҳавлӣ даромаданд ана хонандагони азиз биёед аз ин ҷумлаҳо фелҳои сохтаашро муайян мекунем дар ҷумлаи аввал яъне баъди як моҳ аҳмадбек азсаф баргашт дар инҷо чӣ кор кард баргашт феъл аст инфеъл феъли сохта мебошад аз пешванди калимасози бар бо феъли гашт яъне феъли баргашт сохта шудааст дар ҷумлаи дуюм мард ба таърафи духтарак хам шуда аз қуттае ки дар поёни кабина дар муқобили ӯ воқеъ буд сачоқеро баровард чи кор кард баровард дар ин ҷо феъли сохта баровард мебошад чунк бо пешванди калимасози бар сохта шудааст дар ҷумлаи дигар кампир баромада рафту пас аз дақиқаи насимҷон ба хона даромад дар ин ҷумла ду фели сохта иштирок дорад баромад ва даромад дар ҷумлаи сеюм қодирову соҳибхона пасу пеш фуромада ба ҳавлӣ даромаданд ндар ин ҷумла низ ду феъли сохта иштирок дорад фуромад ва даромад яне фуромада ба ҳавлӣ даромаданд феълҳои таркибӣ чӣ гуна феълҳоро мо феълҳои таркибӣ мегӯем феълҳои таркибӣ аз рӯи ифода ду хел мешаванд феълҳои таркибии номи ва феълҳои таркибии феъли феълҳои таркибии феълӣ ҷузъҳои феълҳои таркибии феълӣ аз як феъли асосӣ ва як ё якчанд феъли ёридиҳанда иборат буда ҳамчун як таркиб ба ҳисоб гирифта мешавад диққат мекунем хонандагон боре такрор мекунам ҷузъҳои феълҳои таркибии феълӣ аз як феъли асосӣ و یو و یک یا یک چند فعل یاری دهنده عبارت بوده همچون یک ترکیب به حساب گرفته می شود به مثال ها دقت کنید خواندن گرفت خواهد خواند خوانده ایستاده است خوانده ایستادن گرفت خوانده ایستاده بود این فعل ها فعل های ترکیبی می باشد چون از یک فعل اساسی و یک یا یک چند فعل های یاری دهنده ترکیبی یافته اند فعل اساسی خوانده یعنی معنای لغوی و دو فعل پس از آن آمده های گراماتیکی دارند استاده و عملی بر دوام و بود به زمان گذشته دور دلالت میکند فعل های ترکیبی نامی ان فعل های ترکیبی نامی چی گونند فعل های ترکیبی نامی از حصه های نامی ندق و فعل های یاری دهنده ساخته می شوند мисол кор кардан ҷавоб гардондан чарх задан сиҳат шудан хунук хӯрдан умр ба сар бурдан ба анҷом расидан яъне дар ин феълҳои таркибӣ як ҷузъашон фели ёридиҳанда ва ҷузъи дигарашон ҳиссаҳои номи нутқ мебошанд масалан кор кардан дар инҷо кардан феъли ёридиҳанда кор чи кор яъне ҳиссаи номаи нутқ мебошад не ис мебошад ё дар феълҳои таркибӣ ҷавобгардондан низ чунин аст гардондан феъли ёридиҳанда ҷавоб чи ҷавоб исм аст яне ҳиссаи номаи нутқ аст ҷузъи номаи чунин феълҳо исм сифат ибораҳои номи шумора зарф ва ҷз дуюми фелҳои таркиби феълӣ аз фелҳои ёридиҳанда яъне кардан шудан намудан гардондан сохтан хӯрдан шикастан иборатанд чунончи озод кардан ё озод шудан ҳозир шудан чашм дӯхтан тоб хӯрдан омода сохтан машқи с9 ба ҷои нуқтаҳо феълҳои ёридиҳандаи мувофиқро гузоред ва нависед нигоҳ кунед хонандагони азиз дар инҷо нуқтаҳо гузошта шудааст шумо метавонед дар ҷои нуқтаҳо феълҳои ёридиҳандаи мувофиқро гузошта феълҳои таркибӣ месозед озод тамошо анҷом гап нигоҳ шурӯъ расм умед азоб ирдил ба ин калимаҳо шумо феълҳои ёридиҳанда ҳамроҳ карда феълҳои таркибӣ месозед хонандагони азиз биёед ҳамроҳ ин машқро иҷро мекунем озод кардан тамошо кардан анҷом додан гап задан нигоҳ доштан шурӯъ намудан расм кашидан умед кардан азоб кашидан тир парондан дил додан ё дил мондан ана бо иловаи фелҳои ёридиҳанда мо феълҳои таркиби сохтем н феълҳои таркибии номи сохтем хонандагони азиз вазифаи имрӯзии мо машқи с9 ин машқро аз китоб дарёфт мекунед дар он ҷо порчаҳои шеъриро ифодано хонед ва нависед азери мастарҳояш хат кашед гуфтанд яъне порчаҳои зерин дода шудааст шумо онро ба дафтаратон навишта ифоданок мехонед ва зери мастарҳояш хат мекашед бо диққат бошед ман қироат мекунам ин байтҳоро кохи беустод хоҳи сохтан ҷоҳилона ҷон бихоҳи бохтан и байт аз ҷалолиддини руми аст байти дигар айёми зиндагонист нақши бар об рафтан чашми пуроб кардан ҳамчун ҳубоб рафтан таҳқиқи бесуботи дигар масал надорад ҳамчун шарар дамидан бо изтироб рафтан аз қомати хамида меояд ин ишора бигзашта аз ҷавонӣ бояд читоб рафтан муҳаммадҳусайни ҳоҷӣ به برای نمونه خوانندگان عزیز من زیر بازه مسترهایش خط کشیدم. مثلا در باید اول کاخی به استاد خواهی ساختن. جاهلانه جان بی باختن. در اینجا مسترهایش ساختن و باختن است. در باید دیگر ایام زندگانی نخشه بر آب رفتن. چشم پر آب کردن همچون حباب رفتن. در این باید نیز کلمه های رفتن کردن مستر می باشند. шумо метавонед аз байтҳои боқимонда мастарҳояшро дарёфт карда зери он хат кашед дар ин порчаҳои шери дар ин байтҳое ки дар боло дода шудааст калимаҳои ҳубоб ва истиробро ҳамчун луғат ман барои шумо пешниҳод мекунам маънои калимаи ҳубоб ин қуббачаи рӯи об яне ҳубобчаҳое ки дар рӯи об вуҷуд дорад онро чӣ мегӯем ҳбоб калимаи истироб маънои калимии изтироб ҳаяҷони сахт яъне беқарорӣ мебошад ва изтироб афтодан бадиқататон ташаккур хонандагони азиз хонандагони гиромӣ дарси имрӯзаи мо ба охир расид то дарсҳои оянда саломат бошед